айпеши дом автобуси 15 мегузорад ва дигар автобусу маршруткаҳоям ҳаст, чунки хона дар 9 километр назди роҳ дар ҷойгир мебошад. Бо таваққуфи мошинам умуман мушкилӣ нест, зиёд мебошад. ассалому алайкум. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 9 километр ҷойгир мебошад. аз ин тараф аманал, дар ин ҷо супермаркети ёвар ва аз ин тараф роҳ ба сӯи садбарг. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи маҷмӯаи истиқомати ҳамин блок. ин дувори бино мебошаду худи подъезд дӯстони азиз ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. ин ҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом ва кладовка. ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 49 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 6 ошёна иборат мебошад. бино техпаспорт дорад. хона бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар 9 километр ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. бо нархи ҳамагӣ 615 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки ин нарх боз савдо дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. чӣ хеле ки мебинед фишори обам баланд мебошад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман дар омада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар дар омада обуна шавед. дӯстони азиз.